دخترم تاج سرم، ای امید و باورم، تو مسیر زندگیم تنها تویی هم سفرم. دست تو آرامش قلب من عزیز من، تو مسیر سختی و تویی هم مسیر من. تو فرشته زمینی، تو برام بهترینی، تو یه نعمت الهی، یه قطره از خدایی. وقتی اشکات میریزه من میخوام که بمیرم، آخه مگه میتونم چشاتو گریون ببینم؟ Ассалому алайкум, дӯстон, бинандаҳои азиз, тамошобинони азизи мо. Имрӯз мо дар тарабхонаи Чеҳра барои табрик кардани ҷашни зодрӯзи 12-солагии мӯчали Райҳонабону омадем. Имрӯзи табрикотро аз номи падар модарашон, аз номи Рустамака ва аз номи Моҳчароитӣ баргузор мекунем ва ҳамроҳи шумоён ба ҳам мебинем. Бо мо бошед, бо шабакаи Шаҳнон мо оғоз мекунем. Рафтем. Сорвался с календаря, но не стоит грустить зря. Не зря день рождения. Ассалому алайкум, модарони азиз ва хонандаҳо, талабаҳо, одноклассники. Ҳамаи шумоона бо 12-солагии мӯчалатон табрик мегӯем. Имрӯз якумин мӯчалатон шуда истодааст. Ҳамаи шумоона, албатта, дар рӯзи зодрӯзатон, ки якҷоя ҷашн гирифта истедатон, табрик мегӯем аз номи падар модари Райҳонабону. Ҳозир барои мо лозим мешаванд Райҳонабону ҳамроҳи устодашон Карина Рафиевна ва, албатта, Акмалака. Барояшон якта қарсак мезанем, пешавонба таклиф мекунем. Барнама. Ребята, давайте похлопаем, похлопаем! Давайте похлопаем нашей учительнице! День рождения, Акмалака, бед шумоям. исполнения и миллион ночей. Ассалому алайкум. Карина Рафиевна, пеш аз ҳама аз номи падар модари Райҳонабону, аз номи дадаҷонашон, биҷонашон, ки мусофири бастанд, шумо ба аз ҳама пеш раҳмат расондан, раҳмати маро, ташаккури моро расонед, ки анамин кӯдаки мо бехату савон буд, рафт анҳо мактабро хонд, дарсро ёд гирифт, букваҳоро, ҳарфҳоро ёд гирифта, имрӯз мана панҷум, шишум класс шуда истодааст. Албатта, тарбияи аввалин устозаш ролаш калон аст. Эътибор додан, мо мусофир ба мегаштем, эътибор дода ба хулқу атвораш, ба рафтораш, ба ҳама сиру асрорҳои дарсаш ёд додан, меҳр додан. Ҷудоям назм мебинад устозаша. Ҳамеша сиҳат саломат гарданд, ҳамеша дуогӯй бошанд, мо бошанд раҳмат мегӯем. Ва имрӯз бошад Акмалака роҳбари синфшудагӣ. Акмалака, шумоям алоқай дар сари анами қадара илоҳам осон барои шумо фарзанд, анами фарзандон калон шаванд, агар ҳар дуи шумона қаҳрамон гуфта ҳисоб бикунанд, ки шумо ҳар чиз гӯетон, агар аз гуфтаниҳои падар модарашон дида гапи устоза гирифтани фарзанд пештар аст. Имрӯз бошад Райҳонабону ҷашни зодрӯз доштем. Ба қатори Райҳонабону ҳама имрӯза мананами ҳамсинфонашон, одноклассникошон, ҳамаошон ҷашни зодрӯз доштем. Райҳонабону, аз номи биҷонатон мехостем бароятон расонем. Bilmadim taqdirmi yoki kamchilik, bilmadim taqdirmi yoki kamchilik, majbur qildi meni kezishga jahon. Havasmas senga ham axir yo'qchilik, musofir onangni kechir, bolajon. Tunlari ertaklar aytib bermadim, yoningda bo'lmadim. Sog'ingan zamon har kuni kutasan, hanuz bormadim, musofir onangni kechir, bolajon. Menga ham orzumas uzoqda yurish, menga ham orzumas uzoqda yurish. Sog'inchdan titraydi qalbimda chalajon. Nasib etsin doimo yoningda yurish, musofir onangni kechir, bolajon. Имрӯз духтари ман, пораи қалби ман, калиди дари ҷаннати ман 12 сола шуд. Якумин мучалаша, мучалтояшона якҷоя кина гузаштем. Имрӯз ман барояш хурсанду яки ёнаш ман истодагима, ҷудоям хафа шуда истодаем. Чунки ҳамин рӯз ман оғӯш карда табрик карданем будам духтарама, лекин сад афсӯс, ки ёнаш ба истода натонистем. Худо хоҳад, зодрӯзои дигараш ба ёнаш ба рафта мистом. Аз пишташ орзуҳом калон. Худо хоҳад, калон шавад, ҳами устозош бар ин муаллиму муаллима шавад, оянда ба соҳиби касбу кори нек шаваду ман аз пишташ фахр карда гардам. Зодрӯзаш муборак бошад гуфтан. Якта барои Райҳонабону ва барои худамо, бачаҳо, қарсак мезанем. Зодрӯзатон муборак бошад. Ва албатта, акнун мехостем, Калина Рафиевна, якта ниятҳои нағзу шунавем барои ҳамаи шогирдон, баъд аз он барои Райҳонабону. Марҳамат. Ассалому алайкум, тарбиягарон, бачако. Мана имрӯз бачакоя мичалтояшон Райхоная сар бадарон. Падар модараш орзу мекард, ки фарзанд шавад. Илоҳим, апушташ рӯзои нағз бинанд. Тарбиягароям ҳама чӣ умед, орзу, ният карди, фарзанд калон кайсе. Илоҳим, ҳамашон апушти ҳами фарзандошон нияти нағз бинанд. Мона ниятамон ҳамин таълим тарбия омӯхтан. Якум байба таълим тарбияи мо ин аз тарбия аз хона вобаста. Бачако аввалаш мактаб омада илм меомӯзанд, чунки дар ин илми ино албатта муаллимҳоя ҳиссошон калон. Мо нам мехоҳем фарзандонмон мана синфи паста хонда, синфи болоя хонда, илоҳим, як инсонои нек шаванд дар оянда. Монам ниятумон ҳамин. Тарбиягарон, шумоям ташкил кардетон, раҳмати калон. Райхонаям биештон, саломат, шаҳри мусофир бошад, саломат биён. Чӣ орзу, ният, мурод, мақсад кади рафтан, илоҳим, бағри бачакошумо соф саломат кор када насибошуна чинда биён. Шумо баям раҳмати калон, родитело, ҳаққа бачакоя поддержка кардетон. Апушташон рӯзои нағз илоҳим дида гардетон. Нияти монам ҳамин. Монам апуштино гардиса када гардем, монам хонондаги бачакоя гуфта соф саломат гардан. Раҳмат, родитело, шумо баям ташаккур зиёд. Раҳмат, саломат бошад. Акмал ака, марҳамат. Avvalambor, assalomu alaykum, ota onalar hamda bolajonlar. Bugungi tug'ilgan kuni bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz hamda bolajonlarimizni bugungi michol to'ylari bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Ota onalar, sizlarga kattakon rahmat. Shunday tashkillashtirib, shunaqa dasturxonda, do'stlar davrasida birgalikda bir qoshiq ovqat yesa ham, birgalikda judayam ahil bo'ladi. Rahmat sizlarga, ota onalar. Lekin endi yomon tomonlarini aytmaymiz. Mana shunaqa bir tashkillashtirayotgan ishlarda bizning xabarimiz bo'lsa, nur ustiga bo'ladi. Bizni xabarimiz bo'lmagan ishlar ham ko'p bo'lyapti. Shuning uchun aytaman, xabar topaylik, iloji bo'lsa boramiz, choy bo'lsa choyni ichib, bemalol bularga yaxshi niyatlar qilib, tabriklab kelamiz. Nasib bo'lsa, bular yana men bilan 6 yil birga bo'ladi. O'zim tarbiyalab, chiroyli qilib chiqarib beraman shu bolalaringizni. Birinchi kelganda juda ham boshqacha kelgandi. Hamma boshqa ko'z bilan qaradi. Hozir esa aksincha, yaxshi tomonga o'zgaryapti. Bu sizlarni va meni, Karina Rafiyevnani qilgan mehnati deb bilaman. Hammaga yoqimli ishtaha, yaxshi o'tiringizlar. Tug'ilgan kuning muborak bo'lsin. Раҳмат, ташаккур deymiz, ustoz. Ва акнун бошад, барои Райҳонабоно аз номи беҷонашон дар инҷо гулдастаи зебо аст. Райҳонабоно, гулдастаро қабул кунед. Зодрӯзатон муборак бошад. Мучалтои барои ҳамаатон муборак бошад. Марҳамат. Давайте принимаем так подарочек. Похлопаем, похлопаем, давайте поддерживаем. Албатта, якҷоя шириниро мебурем. Устозон, ёнашон ба якҷоя мистетон келин. Шумо якҷоя ёнашон мистед, якҷоя шириниро мебурем. Ва аз номи модарҷонатон, ки мусофирӣ бастанд, ҳазорон раҳмат, барое ки меҳри онҳоро гум накарда, барои анамин хоҳари азизатон дода истодед. Аз рӯи модарҷонатон ташаккур мегӯем барои шумо. Марҳамат, шириниро наздиктар мебиёрем. Крутится все быстрей, стали звезды на год взрослей. Лист сорвался с календаря. Муаллима доред шумо якҷоя. Стоит грустить зря. Не зря в день рождения ночей и дней. Албатта, Карина Рафиевна, дар инҷо модари Ҷамила буде, на? Ҳаминҷо бошанд агар, ҳаминҷои модари Ҷамила, дугонаи беҳтарини Райҳона Ҷамила бону будену модарашон будем, ки аз ҳолу аҳволи ин духтар хабар мегирифтем ва ҳамеша аз баҳоҳош, агар ягон хато кунанд, дашном мекардену раҳмати моро расон гуфтанд. Агар ҳаминҷо бошанд, мерасонем, набошанд агар, шумо устозон барояшон ҳазорон раҳмат мерасонем. Ҳаминҷо мемкун аст. Хуш, аз номи мо салом ва раҳматро расонед, аз номи, албатта, боғчаи. Аз ҳама ганҷинаи бебаҳои шуморо гирифта бошем, узр мехоҳем. Ва дар инҷо суратҳои шух мешаванд ҳамроҳи фарзандон, ки имрӯз мучалтояшон аст, аввалин мучалашонро ҷашн гирифта истоданд. Якта мерақсем, баъд аз он дар инҷо мана клонҳои мо боз барои шумо хурсандию шӯхӣ мебахшанд. Марҳамат, суруди шух барои шумоён. Зодрӯз муборак бошад, марҳамат. Веселее танцуем даже девочки, мальчики. Сделаем большой круг. Молодцы, давайте похлопаем сами себя. Так, бинандаҳои азиз, мо имрӯз Райҳона бонуро дар ҷашни зодрӯз, дар 12-солагии мучалашон ва ҳамсинфон, одноклассникашонро дар мучалтояшон табрик карда, лаҳзаҳои хурсандиро ҳамроҳи оинаи нерӯгин пешкаши шумоён кардем. Бо мо бошед, бо шабакаи Шаҳнон. Саломат бошед.